имрӯз дар маросими ифтитоҳи нуқтаи оби нӯшокӣ намояндагони муассисаи давлатӣ, сарраёсати корхонаи воҳиди давлатӣ, манзилию коммуналӣ ва роҳбарияти шаҳри Турсунзода иштирок доштанд. меҳмононро намояндагони шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 бо нону намак ва суруду таронаҳо пешвоз гирифтанд. نوبهاران می شود از آب هست بلبل شوریده هم از آب مست. баъди буридани лентаи рамзӣ меҳмонон бо тоб додани ҷумаки об аҳолии деҳаи аҳоронро бо оби ошомиданӣ таъмин сохтанд. сокинон аз ин ташаббус хеле шоду хурсанд гардиданд. раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвез барои дастгирии аҳолӣ ҷиҳати бунёди корҳои васлу насби қубурҳо изҳори миннатдорӣ кард. ҳаматона раҳмат. аз номи мардуми шаҳри Турсунзода ба роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилӣ ва коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории мардумро баён мекунем. раҳмат бошед. ҳаматона раҳмат. муборак бошад. бо дастгирӣ бевосита корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ ва аҳолии деҳаи аҳорон хати оби нӯшокӣ ба масофаи 3.5 километр ки солҳои дароз ин деҳа аз оби нӯшокӣ танқисӣ доштанд гузаронида шуд. хурсандиовар аст ки имрӯз тамоми деҳа бо оби нӯшокӣ босифат ҳамин гарда истодаанд. мо бо ин иқдомро дар оянда ният дорем ки ба он деҳаҳои дурдаст ки танқисӣ аз оби ошомиданӣ доранд дастрас намоем. айни замон корхонаи истифодабарии оби нӯшокӣ деҳоти шаҳри Турсунзода ба 22 деҳаи шаҳри Турсунзода ба 15 000 нафар аҳолӣ оби нӯшокӣ таъмин намуда истодааст. мо имрӯз бо дастгирии соҳибкорон, бо дастгирии аҳолии деҳа тамоми деҳаҳои дурдастро дастаҷамона сметаҳои хароҷотӣ тартиб дода бо якдигар корҳои сохтмониро корхона ба уҳдаи худ гирифта бо об таъмин намуда истодаем. бояд гуфт ки зиёда аз 500 хоҷагӣ ва дар маҷмӯъ бештар аз 3000 нафар аҳолии деҳаи мазкур бо об таъмин шуданд. корҳои васлу насби қубурҳо чанд моҳ пештар оғоз шуда буд. дар марҳилаи аввали корҳо масъулин кандани ҷӯйборҳо ва хати интиқоли оби нӯшокиро ба роҳ монда буданд. марҳилаи дуюм бошад аз хобонидани лӯлаҳои обгузар иборат буд. дар марҳилаи сеюм масъулини идораи оби нӯшокии деҳоти шаҳри Турсунзода насби ҳисобкунакҳоро ба роҳ монданд. ниҳоят баъди барқарор кардани корҳои иҷрошуда аҳолии деҳаи аҳорони ҷамоати деҳоти Қаратоғ бо оби тоза таъмин гардиданд. масъулин нақша доранд ки дар сурати дастгирии аҳолӣ сокинони дигари деҳаҳои ҷамоати деҳоти Қаратоғро низ бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин месозанд.